вакилони маҷлиси намояндагон созишномаи байни Русия ва Тоҷикистонро бобати ҳамкорӣ дар соҳаи нафақа тасвиб карданд. санад таъмини нафақаи онҳоеро ки дар кишвари ҳамдигар кор мекунанд пешбинӣ кардааст. яъне шаҳрванди Федератсияи Россия дар Тоҷикистон фаъолияти меҳнаташро анҷом дода бо риояи муқаррароти қонунгузории Тоҷикистон ҳуқуқ ба нафақа ба даст овардааст. пас Тоҷикистон вазифадор аст ки ба ӯ мутаносибан ба собиқаи меҳнатӣ дар асоси қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон нафақа таъин кунад. талабот барои сокинони ҳарду кишвар пардохти ҳатмии андозии иҷтимоӣ буда ҳаҷми нафақа аз он бастагӣ дорад. дар гузашта баъзе аз муҳоҷирони тоҷик гуфта буданд ки солҳо дар Русия қонунӣ кор карда молиёт супурданд, аммо намедонанд ки ба онҳо нафақа дода хоҳад шуд ё не. масъулини оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон аз вуҷуди мушкилиҳое ҳарф мезанад ки барои даст ёфтан ба нафақа дар пешурӯи муҳоҷирони корӣ қарор дорад. онҳое ки мисол тӯли солҳои қаблӣ дар Федератсияи Россияи Коргарния ёки дар чи ки агар ки бошанд ба синни нафақа наздик омаданд аллакай бароянд ҳамин ҳуҷҷатҳошонро дар фондҳои ҳифзи иҷтимоӣ ба қайд гиранд, рафта аз кумитаи андоз маълумотҳоро мегиранд, омада пешниҳод кунанд ки то ки дар фондҳои ҳифзи иҷтимоӣ ҳисоботи ҳамаиҳо бошад. ҳарчанд вакилони парлумон ва мақомоти тоҷик хушбинанд ки бо тасдиқи созишнома роҳи муҳоҷирони тоҷик барои дарёфти нафақа дар ватан боз мешавад, вале бархе ҳуқуқшиносон назари дигар доранд. дар мақомоти Федератсияи Россия бюрократия дар сатҳи олӣ мебошад ва барои ҳамин ва хусусан вақте ки муҳоҷир барои амалӣ ёки қонунӣ гардондани ягон кори худ ҳуҷҷат пешниҳод мекунад ба тарафи мақомотҳои давлатии Федератсияи Россия, нисбати муҳоҷирон аз тарафи кормандони ҳар гуна мақомотҳои давлатӣ сахт назорат карда мешавад ва гӯем ки ҳуқуқи онҳо ҳам гӯем ки дар сатҳи олӣ риоя карда намешаванд. тибқи иттилои ғайрирасмӣ беш аз 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия кор мекунанд ва саҳми онҳо дар рушди иқтисоди кишвар ва таъмини рӯзгори хонаводаҳояшон муҳим арзёбӣ мешавад. бисёре аз онҳое ки дар он ҷо кор карда ва ба синни нафақа расиданд намедонанд ки ҳоло метавонанд дар замони пирӣ ин кӯмакро бигиранд ё не.